дару шикастагӣ, инами Адели метиш омадагӣ, дина омадан ина дара треза шикастагӣ, дина омадан бачора буран 5000 штраф кан, паспортош ноайдашо гирифтан, бо ина эпгай омадан дару раҳоӣ кан, ина дар мар ҳамара шикастан, ина қилф милфа, ина бародару ина ҳамара маибкагӣ, ина иҷара даруро шикастагиан, инаҳа дар мара шикастагӣ, ина хунура бичтва чиявҳо расондагиан, ина бародару хунура ва чиҳо расондагиан. Ҳамин дар омадану баробар ҳамара лад кардан, ҳамара задан, ина идара задан шикастан, ина бародару, инаҳа бародару дару шикастагиро бинед, инаҳа дара арамка хезундагӣ шикастагӣ, инаҳа ҳамара ина тухми туркагӣ бурмадагӣ рафтагӣ, 5 соат бачора дар вехи дари ҳамин хуна нигаҳ доштам, 5 соат. ина 2 комнатара 3 комнатара ина метакан, 3 комнатара метакан, се комната, ина акао, ина треза мреза, ина ака трезора, ина дар мара шикастагӣ, ина ягон треза овод нест, ина бо дарша намерем шунту медем. Дасташунду тоқашунду, ина бародару инаҳа дар мара инаҳа шикастагӣ, инаҳа вайрамка ҷидо кардагӣ, ина бародару, инаҳа ина бародару, ина бародару, ина хунара ва чиҳоро расондагӣ, ина трезора шикастан полни, ягон чизи овод нест. Инҷараи дарша шикастагӣ, бачара ина 200 дуруст ки або 200 дуруст ки ҳамита. Айхунаду чанд нафар бурдан? Айхуна чанд нафар бурдан? 4 нафар. Ин хуна 4 нафар бурдан. Ну фамилияшон агу? Ина бародара додарша задагӣ биниша шикастагиан. Ина гап занан ами акаш ина миҷа. Ина саҳар омадан ами саҳар соати 6:15 буд, 6:20 буд. Омадан бе ягон чӣ гуфти япо ки бе ягон вағвақ ами атрахопрах шуд. То исусу кардем, дар ма раҳоӣ кардем ки поле лоқошу сиёҳ дурмадан сар пар бастагӣ. Ай кравату партофтан бачора байтар даже ховолу одам чихела намундан фурмадани. Ами кашидан партан шатакаш кан, дазминам задан бачакура да. Мақсад ки издивоҷ сада бе ягон пурсиш аввал сим бидан, баъд документура гирифтан, даҳан берун бирворан даҳан барфбод. 5 соат бачора рак. То соати 10:30 буд. То соати 10:30 да ҳами дари хуна бигем ки издивоҷ са по мо ях карагӣ. Хо хати ҳамо қа кардан ки гуфтан ки пуши аввал лата кӯб кардан, баъд гуфтан ки пуши лоқот на ба берун бибурӣ. 2 рӯз рӯбару омадам. Ина имрӯз ҳақиқатан дуюм рӯза, дина саҳар омадан, дина 30 буд. Ина имрӯз 1 декабр, ина бо и саҳар омадан, ина то ҳозира бародару нестанд. Ина бародару маҳкаманд. Бародара задан биниша шикастан, ина дудари ами акара. Биниша шикастан, скори фарёд кардан. Ай Адел бачо ки вағвақ кардан, ай Адел фарёд карагиян, скори бурданшу Королёв. Да оҷа духтурош гузарондан, травмпунда, ай оҷа бо абрадна ва служебни мошин бо оварданаш да Адел маҳкама ёзи бо. Ина бародару ай соати 5 маҳкаманд, ина соат ози худаш
шаши вегаи. пасол ҳам занг задем вале результат нест ягон результат надидистем мо. занг назадан абрадан номероро додем ки хай занг мезанам ки вале пока занг назадан ягон 2 соат зиёд шуд ҳамиҷа ҳама дар маро ман шикастан хайна видеоша партостем